салом алейкум дӯстони азиз, салом алейкум ба кулли ҳамун нафарое ки айни ҳол моро тамошо кардастен. Ҳама каса хубен, тинҷен. Дар ҳамин навори имза якчанда мошинҳоро аз ҳар як нуқтаи Тоҷикистон район кардан мо бароишон пешниҳод мекунем бо нархҳои арзон. Шумо хона, мошин, замин, квартира, техника, компания дошта бошен, дар ҳамин ватсаби экрамда маълумоташа равон кунед, мо дар видеоҳои баъдина рекламаш мекунем. аз ҳамаи шумо миннатдорем бачаҳои азиз ки дастгири адушиш дастаед. Дар ҳамин навори пешна лайкҳоро беҳад зур мондем, гап нест ба ҳамаи шумо. дар комментария фикротон нависен ба шумо аз кадом маркаҳои мошина лозим аст, мо ҳамон мошинаро зиёдтар ба навор мегирем, ба шумо пешниҳод мекунем. ва ногуфта намояд ки мо канали дима бо номи Далер офисиал кушодем. дӯстони азиз, ки силкаш дар ҳамон комментария мондаги дароен подписатсия кунен, подписатсия лайкҳоро монен. баъзе мошиноти дар оҷа мондагием, дар оҷам ҳаст, тамошо кунен, адуши дастгирӣ шава, ҳама каса ба пеш мегзарем ба элёни мошино ирӯза. дӯстони азиз, газели фурӯшӣ ёфтем дӯстони азиз бо нархи 25000 сомонӣ дар ноҳияи Ёвон дар деҳаи Бош Қайнар мебошад. соли 2001 сол соҳиби мошин қайд карданд ки мошин 1 сол аст ки дар хона хоб беҳуҷҷат мебошад. 4 баллони 50-60% дига ҳамаи ҷош соқ саломатае. масъалаи кузоваш дарозиш 3.10, баландиш 1.60 ва паҳмишаш 1.95 сантиметр мебошад. маълумот занг занед, бо муомила кунен. аз номи канали мо гап занед, иншоалло арзон ҳам мешавад. дар деҳаи Бош Қайнар ҳама каса дастгирӣ мекунем, адуши лайкҳоро мемонем. мошин соли 2001 сол, моториш 2.4, зучориш бензин газе. бародар азиз, бо арзон ҳам мешавад. марамат касоне ки хариден занг занед, муомила кунен, чахчах кунен, лайкҳоро фаромӯш накунед. дӯстони аз ба маълумоти ҳама шумо расонда мешавад ки як бригада устуҳои тунукафона ба шумо тавсия медоҳем. бародаро зиёда аз 10 сола стажкорӣ доранд, корашон ба сифатанд, бо нархҳои арзон аз шаҳри Истарашан мебошанд. устуҳои тунукафон. маълумот касоне ки эҳтиёҷ дорем ба ҳамин устуҳо, маълумот муроҷиат кунед. ино метавонанд ба Душанбе раванд, Ҳисор, Кӯлов, Ваҳдат, Қурған ва дигар ноҳияҳои Тоҷикистон рафта кор кунанд. маълумот заказ кунед, кори шуморо осон мекунанд. бо нархҳои арзон мекунанд, бо сифатҳои баланд. як бригадан тамоми корҳои шуморо бо охир мерасонанд. эълони сеюм дӯстони азиз, ваз 2106 ки айни ҳол дар Душанбе мебошад бо нархи 12000 сомонӣ. сӯзишвориш бензин газ, солаш 89 солай. дар мошин камтар расход кардаган мошинчара тоза фасон хушӯ кардам. мошин соза ягон камбудӣ надорам. срочно сум доркорай. харидорои серьёзни занг занед, бо муомила мекунем бо нархи 12000 сомонӣ. конкретни бачаҳо занг занед, муомила кунен. моториш 1.6, коробкаш механикае. шербачаҳо пробегаш 1000. дар ҳамин рақамҳои рӯи экрамда маълумот муроҷиат кунед. аз номи канали мо гап занед, иншоалло ягон сумша бо мегзарам. мошиноқа қиматам нест. ваз 2106 бо нархи 12000 сомонӣ. сӯзишвориш бензин газ. ҳолати мошин хубай, маълумот занг занед. ҳамон лайкҳоро бачаҳо масъалаша бинен, видео мешавад иншоалло. эълони чорум, Toyota Fielder ки дар комментария баъзе бачаҳо хоҳиш мекарданд ки монем. ина бародаро барои шумо Toyota Fielder бо нархи 83000 сомонӣ. пробеги мошин 168711. кузоваш универсални Toyota Fielder SK бачаҳо. вариантҳои ивазшавӣ надора. мошин вагонай 100%, ҳама тарафа бо нархи 83000 сомонӣ. сӯзишвориш танҳо бензини холӣ. 4 баллонаш 100%, солиш 2007 сол. коробка автоматика, ҳолаташ хулоса беҳтарин қоидавӣ кардаган, тамоми функсияҳош кор мекунад. коробкаш автоматика. мошин дар Душанбе мебошад. маълумот занг занед, боз муомила кунед. аз номи канали мо гап занед, иншоалло ягон сум арзон мекунад. эълони навбатӣ Chevrolet Lacetti дӯстони азиз ки айни ҳол дар Хуҷанд мебошад. мошин ҳолаташ бениҳоят хуб аст. иҷа қайд кардаган ки мотораш 1.6 литр аст. кондисионерш кор мекунад. 4 дар электропакет, техосмотор пакет дорад. коробкаш механика, сӯзишвориш бензин газ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар кузови седан аст. пробегаш 215000. маълумот касоне ки харидор ҳастед, дар ҳамин маълумотоша бо дар ҳамин қаравон карданд. дар ҳамин рақамҳои рӯи экрамда 929 500 600 занг занед,
با معامله می شود. سال ماشین 2002 سال، موتورش 1.6 لیتر 3.6 بنزین پلیس گاز است. ماشین چه قرار دارد؟ در تریتوری خوجند است. ماشین شورله لاسیتی مرمت زنگ زنید معامله کنین ان شاء الله یکون چه ارزان میکنه. در کوزه سیدان لاسیتی 10002 سال عزیز. با اعلان نوبتی میگذاریم اوپل استرا اف که در کامنتر بچه‌ها خواهش میکنیم برای شما اینو پیشنهاد کردیم. عین حال در دوشنبه میباشد. حجت‌های ماشین بوچیدگی، بالونش 80%، چشکش 100%، خداویش عجایبات. ماتول مود زویرای، آینه‌های پیشش الکترونی پاکت. خلاصه که ماشین تعریف کردن، سالش 96 سال، ماشین یک دست گشتگی، سروشنو سومدار کرای. برداری که خریدار کانکریت نیستن بیهوده زنگ زده ناراحت نکنین میگه. اینترسوات کرده زنگ نزنین. خریداری کانکریت زنگ زده معامله میشه با نرخ 35000 سومانی. تنها بنزین سوزوریش سالش 96. اوپل استرا اف دوستان عزیز مرامت زنگ زنین با معامله کنین. ماشین دیگری من دوستان عزیز مرسدس بنز یک کلاس که عین حال در باختر می باشد با نرخ 155000 سومانی. پرابگش 180000 دوستان عزیز. پانلی واگن فول ای دوستان عزیز. خلاصه همه طرفه ماشین نوای فسان. راستموش که کدم ای امریکا. خلاصه ماشین ای امریکا وردگی نزده ای همه طرفه. لوبوی جو استوبارش میگه مدقید کردن. کسانی که خریدار هستن مرامت روین با استو روین باز تفتیش کنین ماشین مثلا گیریم بعد ماشین عجیبات همه طرفه جواب میگه با نرخ 155000 سومانی. سال ماشین 2011 موتورش 3.5 لیتر کروبکش اتوماتیک است عزیز. 550 50 50 35 رقمای همین صاحب ماشینه. مرمت زنگ زنید ماشین در باختر قرغان تپه می باشد. بدور از شما خانه ماشین زمین که ورتیا تکنیک کمپانی آفیس اپاراتور داشته باشه مرامت در این واتساپ ما روان کنین ما ان شاء الله رکلامش میکنیم شما را دستگیر میکنیم محصولاتتون رو فروخته میتیم ان شاء الله. بچه‌ها ماشین فروشی بدای ویپسکی 97 4 در الکترا پاکت اینا درونی سالن یگون جو کندگی یگون چی ندارم تازه تانیروفکا هم هست. коробка механика, кондиционер, газ, бензин, 4 баллони пачка, мотор модел, ягон расход надора мотор, гарантиш хати, ана 4 чашка нава, ягон тишвари надора. ماشین قرار دارد در ناحیه فرخار. نمره تلفن 903 11 32 39 میتونید در همین رقم زنگ بزنید. салом тамошобинони азиз, ба маълумоти шумо мерасонам ки ҳамин бародари мо архитектор ё лоиҳакаш мебошад. лоиҳаи ҳамаи намуди биноҳоро месозад. шумо замини ҳавлигӣ доред аммо намедонед чӣ гуна хона созед ва ё мағозаву иншоотҳои дигар, пас ба ин бародар муроҷиат кунед. барои шумо лоиҳаи дилхоҳ иншоотро тартиб медиҳад. бародар қайд карданд ки лоиҳаи шуморо аз ташхиси экспертизаи давлатӣ мегузаронад ва 100% кафолат медиҳад. рақамҳои ватсапи бародар дар рӯи экран ҳаст. марҳамат муроҷиат намоед.